Ассалом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Ҳамаи шуморо бо якум рӯзи рӯзаи Рамазон табрик мекунам. Боз як бор мегӯям ки илоҳо рӯзаи гирифтагии ҳамаи шумо дар даргоҳи худованд қабул шавад. Омин. Дӯстони азиз, инҷо мехоҳам шуморо бо ширкати Атоми шинос намоям. Рақамҳои апаи Ҳабиба Бонуро мемонам дар инҷо. Марҳамат, занони хонашин, духтарҳо, касоне ки мехоҳанд аз хона нишаста кор кунанд, мана пул ба даст оранд, ба дасти шавҳарҳои худ нигоҳ накунанд, духташон даромади худашонро дошта бошанд. Марҳамат, ба апаи Ҳабиба нависед. Дӯстон, дар ин ҷо шумо метавонед ҳама гуна кремҳо, хемохим, ки барои нест кардани доғҳои рӯй, барои касалиҳои ҳар гуна, кӯдакона, калонсоло, занона, мардона, ҳамаш. Дӯстон, боз шумо витаминҳо пайдо карда метавонед. Заноне ки гирифтори бемориҳои онкология ҳастанд, бемории вай доранд, зоб доранд, дӯстон, метавонанд ҳар гуна доровориҳо ки бо растаниҳо омода карда шудааст харидорӣ кунанд, истеъмол кунанд. Дӯстон, ширкати Атоми ин ширкати ҷаҳонишуда, яъне ки ширкати кореягӣ мебошад. Дӯстон, ҳамаи анамо продуктиҳое ки Атоми дорад аз сертификат гузаронида шудааст, яъне тоза ҳастанд, ҳалол ҳастанд. Заноне ки мехоҳанд ҳомиладор шаванд, якумаш худою, дӯстон, ва дуюмаш як чӣ сабаб мешаваду шумо ба орзуҳои худ мерасед. Хемохим ба ҳама гуна бемориҳо, ман ҳамин гӯем воспаления доранд занакҳо, ҳар гуна мисол, на танҳо ҳамин чиз, барои бисёр чизҳо вай дорад, яъне шифо дорад. Шумо метавонед аз ҳамин чизҳо дастрас кунед. Дӯстон, касоне ки мехоҳанд кор кунанд ё касоне ки мехоҳанд харид кунанд, марҳамат, аз ҳамин кас харид кунед. Дӯстон, борошон ҳам арзон аст, ҳам доставка мекунанд, ё ин ки метавонед кор кунед инчунин. Ана инҷо бошад. Дӯстон, рагали ки гуфтем тайёр кунем, қати зинура, 200 грамм шедрая летаи ях кардагӣ, баъд 200 грамм сметанаи файзи расул ё ин ки қаймоқ, баъд 10 грамм разрехитель, якта зати тухм андохта, хамира амхел нормалӣ мегирем, сахти бад не. Баъд 2 соат 3 соат холодильник ба мемонем ки сахт шавад. Баъде ки холодильник ба сахт шуд, баъд гирифта боз нишон медиҳам. Амхел 4 қисм ба тақсим мекунему, камтар меистад. Баъд амхел ҳамвор карда мирагали качиха мебурам, амхел мебурем. Баъд вақте ки пухт, дӯстони азиз, ҳамин рогалика ман кати сахарная пудраю, баъд ним қошуқча ванилин меандозам, сахарная пудра ба, аммо буяш нағз мешавад. Вая сахарная пудра буяш нағз мешавад. Баъд аралаш мекунам гарм ҳамин рогаликома дар дуни як пакет андохтам, хел вайба сахарная пудра кати аралаш мекунам. Баъд беҳад амхел бамаза мешавад. Ман камтарак амхел кардам, гуфтам кани бинам чӣ хел мешавад. Беҳад як бамаза шуд ҳамин рецепт кати резонак мешавад. Дӯстон, ҳамин мо агар хоҳем ки хамирамон резонак шавад, бояд ҳамин ваямон шедрая летамон, ман бисёртар ҳамин шедрая лета истифода мебарам. Метавонед она истифода баред, бо она фоизаш баландтар аст, боз ҳам сахттар резонак мешавад ҳамон хамиратон, лекин рогалик ба ҳамин шедрая лета нағз. Баъд ҳамин шедрая летая морозилник ба фақат мемонем ки вақте ки аз тёрка мегузаронем амхел яхтакак бошад, хунук бошад ҳамин чи. Агар равған об ки шуд, хамирамон нағз вай намешавад, чихел резонак намешавад. Ана бинед дӯстон, манам хел шавад бояд на сахт, на мулоими. Баъд ба камтарам хел мушт мезанему, мегирем мемонем холодильник ба.
то ин дар холодильник истодан шумо метавонед дигар коротона кунед дӯстон, корои хонатона кунед. Ба вақте ки уже тайёр мешавад метавонед гирен вай кунед, тайёр кунед. Баъд дӯстон имрӯз бо саҳар кати завтрак тайёр кардем. Кати Зинура либосое ки дар стиралнимон ҷамъ шудагӣ буд шуштем ҳардумон. Зинураҷони ман ёрдам метиҳад аллакай, духтари калон шудагӣ. Ҳам хел дӯстон хайр рӯзамон как обычно ҳама хел мамочка в декрете чихе мешавад, ҳама хел гузашта истодааст, худо ба шукр. Бо ҳозир пухтупаз чанд намуд пирог пухтанӣ ҳастам барои духтаро. Рецептҳои навкатӣ мехоҳам нишон диҳам. Касоне ки мехоҳанд ёд гиранд, ман ҳамин интернет аз ҳамин влогҳои ҳархела даромада омӯзам дӯстон. Ман худам ҳамихе худам чӣ қадр тонам пухта бо ҳамин дигар ҳамин занои тоҷикамона влогҳошонро тамошо мекунам. Ба ман беҳад маъқул аст ҳамашон. Бо аз ваёя рецептошон мегирам. Ба ман бисёр ҳамин блогерони тоҷик, бисёр ҳамин занои хонашин ҳар хел чизо мепазанд. Ҳаваё маъқул дӯстони азиз. Тамошо мекунам фақат. Баъд бо рецептҳои ваё мебинам, рецептҳои ваё кати мепазам, маъқул мешавад. Шарт не мо ҳамин духтарои тоҷик равем бо ягон ҷо курс хонем. Ҳама чӣ дар ҳамин интернет ҳаст. Метавонем ҳамин ёд гирем да аз ҳамин интернет даромада. Фақат ҳар як одам бояд хоҳиш доштагӣ бошад. ҳамин хоҳиш ки шуд, ҳама чӣ мешавад, ман фикр мекунам. معشوقي مع حبي لي هدت عيني بنظرتين ندت علي بضحكتين يوصلوا اللي انا فيه معنى ملوش معنى من السلام اللي بالايدين ومن الكلام اللي بالعينين غير اني فرحانه بيه لقيته قدامي حبيب ايامي يا ريته يبقى لي فارس